4 ноябри соли 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон ҳамоиши сиёсии идеологӣ зери унвони конститутсия пояи давлатдории миллӣ кафили ваҳдат ва пешрафти ҷомеаи демократӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш собиқадорони меҳнат, генерал-полковники адлия, мушовири ҳақиқии давлатии адлия, прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон давоми солҳои 2010-2015, аъзои шӯрои кӯҳансолони ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон шерхон Салим Одина, академики Академияи миллии илмҳои тоҷикистон, раиси суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон давоми солҳои 2009-2019, Маҳмудзода Маҳкам Аъзам ва доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ профессор Исмоилов Шавкат Маҳмудович, инчунин ҳайати профессорону омӯзгорон иштирок намуданд. чорабинӣ бо садо додани суруди миллӣ ифтитоҳ гардид. Сипас ректори донишгоҳ Сатторзода Бобоҷон Абдуҷаббор сухан намуда, иштирокчиёни ҳамоишро ба муносибати 31-умин солгарди рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳният гуфт. дар суханронии худ Сатторзода Бобоҷон зикр намуд, ки мо аз таърихи давлатдориҳои бою пуифтихори миллати хеш огоҳ ҳастем, ки гузаштагонамон ба муҳим будани ҳуқуқ ва озодиҳои инсон таваҷҷӯҳи махсус намуда, бунёдгузорони тамаддуни баробарҳуқуқии башарият буданд. эъломияи ҳуқуқи башар, ки аз ҷониби бунёдгузори давлати ҳахоманишиниҳо чеҳраи мондагори таърих Кӯруши Кабир эҷод шудааст, далели воқеии гуфтаи болост ва он хиради волои таърихии миллати моро нишон медиҳад. Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар миқёси ҷаҳонӣ аз панҷгонаи беҳтарин конститутсияҳо дониста мешавад, ҳофизаи таърихии эҳтирому арзгузории моро ба ҳуқуқи озодиҳои инсон ва шаҳрванд таҷассум менамояд. аз ин рӯ метавон гуфт, ки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон хусусияти миллӣ дорад, зеро он бо иродаи мардуми сарбаланди Тоҷикистон қабул гардида, суннатҳои таърихӣ, ормонҳои миллӣ, ғояҳои ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва инсондӯстии миллати тоҷикро ифода мекунад. зимни баромад роҳбари донишгоҳ иброз дошт, ки Конститутсия аввалин шуда асосҳои сохтори сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоии Тоҷикистонро ҳамчун давлати мустақил пурра дар шакли нав муқаррар кард, ҳамчунин дурнамои рушди ҷомеаи навини кишварро муайян намуда, дар худ арзишҳои демократии сохтори конститутсионӣ, соҳибихтиёрӣ, ҳуқуқбунёдӣ, дунявият, ҳокимияти халқ, вилояти қонун, эътирофи инсону шаҳрванд ва арзиши олӣ доштани ҳуқуқу озодиҳои ӯ, таҷзияи ҳокимият ба се шохаи мустақил гуногунандешии сиёсӣ ва мафкуравӣ, ташаккули худидоракунии маҳаллӣ, фаъолияти озоди иқтисодӣ, ҳимояи баробарии ҳамаи шаклҳои моликият, тақвияти назорати судӣ ва сохтори президентиро доро мебошад. сипас узви шӯрои кӯҳансолони ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Шерхон Салим Одина, пиромони таърихи ташаккулёбии давлатдории муосири миллии тоҷикон, нақши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими давлатдории миллӣ ва сохтори конститутсионӣ суҳбат намуд. тавре Шерхон Салим Одина иброз дошт, ки яке аз вазифаҳои муҳими таърихиву ҳуқуқӣ ва иҷтимоиву сиёсии Конститутсия тағйирнопазир будани шакли идораи ҷумҳурӣ мебошад. мафсуф таъкид дошт, ки асосҳои бунёдии Конститутсияро соҳибихтиёрӣ, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявият ва ягона будани Тоҷикистон ташкил медиҳад. зимни баромад гуфта шуд, ки Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1994 тариқи райпурсии умумии халқӣ қабул гардид. ин давра дар кишвари мо вазъияти ҷамъиятиву сиёсӣ мураккабу ноором буд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таҳияи матни Конститутсия, ки дар он манфиатҳои милливу давлатӣ таҷассум ёбад, ба комиссия маслиҳату тавсияҳои зарурӣ медоданд. ниҳоят ин ҳуҷҷати таърихӣ бо фарогирии орзуву ормонҳои ҳазорсолаи миллати тоҷик барои бунёди давлатдории миллӣ қабул гардида, он як дастоварди бузурги таърихӣ мебошад. баъдан академики Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон Маҳмудзода Маҳкам Аъзам дар мавриди зарурат ва моҳияти қабул намудани Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин нақши он дар таҳкиму такомули давлатдорӣ суҳбат кард. тавре номбурда изҳор намуд, Конститутсия барои аз байн бурдани хатаре, ки ба истиқлоли давлатӣ таҳдид мекард, шароити зарурии ҳуқуқӣ муҳайё кард. амалӣ шудани низоми конститутсионӣ имкон дод, ки давлати ҷавони тоҷикон аз парокандагӣ раҳо ёфта, миллат аз нобудӣ наҷот ёбад.
بعد از سخنرانی اکادمیک مدیر کافدره حقوق اقتصادی و مالیوی دانشگاه دکتر علم‌های حقوق شناسی پروفسور بابازاده جمرات قربان عاید نقش کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان در تشکل نظام قانونگذاری ملی و بقای دولتداری تاجیکان ابراز اندیشه نمود. در آخر از جانب ریاست دانشگاه دولتی مالیه و اقتصاد تاجیکستان به مهمانان همایش و استادان سابقه‌دار افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی دانشگاه تقدیم گردید.